Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунанд, комментариҳои хуб менависанд ва ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. имрӯз хостем қатъи Мадина як видео кунем, кадоме ки бигем ҳамаи видеои моро тамошо мекунанд. Як хела пеш ҳами хел видео карда будем ва ай Мадина саволҳое ки бигем шумо мехостем пурсен, ҳамун комментариҳоро скриншот карда будем. Дар видеои пеш пурсида будем ки боз бигем саволҳо шид ва мехостем пурсем дар назди хитон. ва чун ҳама вақта рекламаи авиабилетмон аёдмон набурояд, мемонем барои билети ҳавопаймо ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешавад, метавонед дар WhatsApp нависе, нархи наворо фаҳмен ва ба дили пур харидорӣ кунед. як чиз дига ки агар бигем комментария, лайк, обуна шаве, инам барои дастгирии канали мо беҳад хуб мешавад ва барои видеои нав кардан бигем эмоция метавад боше ҳаматон. хуб, мехонем саволҳоро. як бародар аввал навистай ба роҳбарони канали Абдуллотиҷӣ аз тарафи шаҳрванд аризаи шикоятӣ. Чанд рӯз аст ки дар канали шумо Мадина ҳузур надорад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорем ки дар эфиртон ба Мадина сухан диҳед. салому алейкум Мадина. чӣ гуфтани нафарҳое ки тамошомон дорад ва и бародаре ки комментари навистагиа? Ассалому алейкум ба подписчикои Абдуллотиҷӣ. Раҳмат ки видеои моро ждад мекунед ва мепурсед мона. ҳазор раҳмат. хуб, саволҳоро мехонем. хоҳарҷон, сабаби баромад кардантон дар YouTube? аввалан мақсад ягон хабарҳои нав, ягон маълумоти нав ба мардум мерасонем. фикр мекунам беҳтарина ва бисёриҳо комментариҳои хуб менависанд ки эмоция медиҳанд. хурсанд мешавед. хуб, Мадина шуморо депортатсия кардаги ай Россия ки дигар намеоед? Не, ман гражданствои тарафа дорам ва насиб ба ҳамаи моҳо Россия меравам, дарсом сар мешавад. мебиёй гражданство шаҳрвандӣ ду тарафа бигем тоҷики катӣ. ҳамин савол дар ҷавоб тен. дар видеотон нагуфтем Мадина чанд солаи? ман 21 сола. 21 сола. Мадина қишлоқ да шур намекунӣ? говҷӯшӣ, тапак, чобуқи пахта мегирем у нависта як аст. хайр, дар насибон чӣ бошад. хуб, ята дигар. мо ба умеди хитаи Мадина туя тоқа нагзаронӣ, фарёд кунем она. насиб файротон мекунам. бале, ва як чиз дига ҳам ногуфта намона ки қатъи Мадина ҳамкорем. хай дар чанд видеомон ҳам гуфтагем, шояд баъзеҳо наида бошад. ҳамин қадар маълумот, саволҳо бошад, бо нависанд, ҳаракат мекунем як видеои дига ташкил кунем барои нафарҳое ки тамошо доранд, нафарҳое ки хай бигем бисёриҳош хидмам тамошо мекунанд, бо як хелош мепурсанд чӣ хелай чӣ гуфтани ҳамун бародарҳо да ҳамун мардуми ғариб да мардуми тоҷики хид монда ки видеои хиташ дад мекунанд. гуфти ҳамун гапо. агар вопрос дошта бошам дар комментария бинависанд, ҳатман ба видеои оянда ответ метиҳем, ҷавоб метиҳем. дар тоҷикистони олям тоҷикия ёд нагирифти бигем. насиб мешава оҳиста оҳиста. хуб, ҳамин қадар маълумот боқӣ паноҳи Аллоҳ. хитона эҳтиёт кунем. миннатдорум. ай ҳамат бошен.